озода раҳмон духтари дуюми президенти тоҷикистон рӯзи 3 январ ба синни 44 расид. раҳмон озода имомалӣ аз байни 7 духтари имомалӣ раҳмон баландтарин мақоми давлатӣ раҳбари дастгоҳи президентиро дар даст дорад ва ӯро амалан дасти рости падараш мешуморанд. мунтақидон ин мақоми баланди духтари президентро боз як қадами дигар дар роҳи дар дасти хонаводаи имомалӣ раҳмон мунсаҷим шудани мансабҳои калидӣ дар ҳукумати тоҷикистон меноманд ва мегӯянд ҳукумат то рафт ранги авлодӣ мегирад, вале тарафдоронаш озода раҳмонро як зани ҳалим ва дар айни замон роҳбари сахтгир ба қалам медиҳанд ва мегӯянд баъди омадани ӯ ба мақоми раиси дастгоҳ расидагӣ ба шикоятҳои мардуми оддӣ хеле хубтар шуд. аммо бо гузашти 6 сол аз нишастанаш ба мақоми раҳбари дастгоҳи президент озода раҳмон ҳоло дар баробари чандин чолиши ҷиддӣ қарор гирифтааст. вақте ки ӯ ба ин мақом расид, интизори аксар ин буд ки мансабдорон аз духтари президент шояд битарсанд ва расидагиашон ба арзу шикоятҳои мардум беҳтар мешавад. дар воқеъ баъди раиси дастгоҳ шудани озода раҳмон мавҷи шикоятҳо ба номи ӯ сарозер шуд ва дар оғоз мансабдорон метарсиданд ва маҷбур буданд ки ба шикоятҳои расида ба дастгоҳи президент ба сурати фаврӣ расидагӣ ва нафарони шикояткардаро ба ҳар василаи қонеъ кунанд. вале бо гузашти 6 сол тавре ба назар мерасад онҳо ба раисии озода раҳмон ё одат карданд ва ё тарсашон париду пӯсташон ғаф шуд ки дигар шикоятҳо ҳатто ба номи духтари президент онҳоро зиёд маҷбур ба ҷунбуҷул намекунад. чолиши дигар ин густариши бесобиқаи доманаи фасоду коррупсия дар кишвар рӯи роҳ шудани мансабфурӯшӣ бе ҷазои ҷиддӣ бо пардохти ягон ҷаримаи рамзӣ аз ҷавобгарӣ халос шудани садҳо мансабдори ҳангоми гирифтани пора ба даст афтодааст ки бидуни шак ба обрӯи дастгоҳи президент идорае ки озода раҳмон раҳбариаш мекунад низ иснод меорад. чолиши дигар барои озода раҳмон ҳамчунон дар дасти ҷиноҳӣ ястрибҳо боқӣ мондани абзори сиёсати дохилии ҳукумат аст ки обрӯи душанберо дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун режими саркӯбгари озодиҳои демократӣ мерезонад. вале тавре ба назар мерасад дастгоҳи президент ҳадди ақал дар марҳалаи кунунӣ товони кофӣ барои лаҷом задани иштиҳои қозгири ястрибҳо ва иродаи лозим барои яккаме сабуктар кардани фазои хафноки бар тоҷикистон ҳокимро надорад. ин ҳолост ки зери сояи пуштибонии падари пурнуфузаш мардум аз камбудиҳои озода раҳмон дар мақоми раиси дастгоҳи президент тақрибан ҳарф намезананд. вале вазъиятест ки метавонад тағйир ёбад. ба боварии нозирони умур озода раҳмонро дигар лозим аст то собит кунад ки ӯ танҳо як сиёсатмадори ба ноз парвариш ёфта дар зери чатри ҳимояти падараш ва дастгоҳи президент ҳам танҳо инкубатори мансабдорони оянда нест, балки як сиёсатмадори ба сари худ мутанаффис ва ниҳоде ки раҳбарӣ мекунад як ниҳоди таъсиргузор ва муҳимтар аз ҳама ислоҳкунандаи камбудиҳоест ки мақомоти давлатии тоҷикистон роҳ медиҳанд. ин чолиши асосиест ки духтари дуюми президент дар рӯбарӯи он қарор дорад ва ин ки озода раҳмон ба чӣ чолиш чӣ гуна расидагӣ мекунад дурнамои ӯ дар асоси сиёсати кишварро рӯшантар хоҳад кард, аз ҷумла барои даврони алакай баъд аз ҳадди раёсати падараш имомалӣ раҳмон.